ассалому алайкум ҳамватанони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. имрӯза навори мо сар мешавад а як хабари хуш. имрӯз хушбахтона документҳои очама навид наҷид ҳисоб дават кардем. қабул кардан, ҳамаш хушрӯ бехатогӣ гузашт, бе ягон монеа. разрешение додан барои временная прописка. иншалло ки баъди 4 моҳ ҷавобаш мебиёяд гуфтанд. папути шашлик гирифтем, омадем хона. 1-4 соат дар ҳамон гӯем ҷои документҳо будем. нозира хӯрдан шабиненака. нозия ҳайд шуда намехӯрд шашлик, чӣ хеле ки маъқул шуда шашлики хуҷанд астед амин территорияи амин Новой Патрушево, амин территория ки мо зиндагӣ мекунем. ранги ҳама шашликҳои хуҷанд мекунанд, тоҷико мекунанд. беҳад бомазаи хушрӯ. як мегирем амҷа. салому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. посилкама гирифтам аз почта Россия. аз сайти любимый Василек, сайти навздагии ма. Хонара тавзиҳ распаковка мекунем. соат мода 5:20 мегашт. заказои имрӯзаи мо кушодон. ина инҷа якта одеяло ҳай. бинед чӣ хел хушрӯ упаковка кардагиай. якта плед, сачоқ, сар либос барои кӯдакора. баъд якта простина, пододеяльник заказ кардам. простина резинки, пододеяльник. ина пледа барои очама заказ кардам. свеча бинед чӣ хел хушрӯй. изумрудни света. ина размераш 2x2 беҳад ҳамин пледо гармак мегиранд. анаи простина резинки заказ кардам. размери калонтар заказ кардам. иншалло ки ояндада хонамон соз шавад. ана размери диван иншалло калонтар мешавад. диване ки ба хонара мегирам 1.60x2 заказ кардам. набинем светаш хел хушрӯй. сурати пар дорад чӣ дорад. инаи пододеяльник размераш на евро 2x2 15 ба фикрам хеле. ҳардашам як хеле. двухсторонняя. материали иншам паплин дихтаро. ҳама вақт ман паплин заказ мекунам. чӣ хеле ки дар видеои пештара гуфтам. баъд кае ки ман заказ оформид кунам дар WhatsApp менависам ки ҳамин сайтае ки ҷоем силкаша фақат мепурсанд. ма кае ки заказ оформид кунам якум комментарияда ҳама ваёшона соцсетиёшона мемонам. силкаошона ҳам силкаи сайтшона, ҳам силкаи инстаграмшона, ҳам телеграм, чандта сайти доранд. ман силкаша мемонам ҳама вақт якум комментария. дар омада бинед иншалло ки меёвед закреплено мешавад дар якум комментария сайта силкаош. ина пледа бинед чӣ хел пледи базебай. багати метава на ранги покривалои қиматай хушрӯ метава. ҳама вақт дар болои ами дивано кашида мемонам. чӣ хел базеба ки хушрӯ. ма худам 3 заказ кардагиам намехона. ҳар ранга ҳар дафъа вай мекунам. дар болои диван кашида мемонам хушрӯак. инаи вандамкара барои нодирҷона заказ кардам. уже ҳаво хунукак шуда. саде ки мерава бисёр дар кор мешавад. бачаи ғам метия хулигана тез либосош безеб мешаванд. инаи футболка қати шортикош 3-4 заказш кардам. ду намуд савз омадай. ман ба фикрам ки 2 бор вай кардагиам. дар корзина дохил кардам. 2 намуд савз омадай, 1 намуд дига сирх. имина ай ҳами гӯи моделда ҳами надпис. неки беҳад качестваш хушрӯ духтаро. барои садик беҳад удобни. шортикошам бинед резиношон паҳмаки хушрӯ хел. дара безеб намешаванд. трикотажни материалаш. трикотажи ғалсаки хушрӯ. ина отдельно бо футболка заказ кардам. не вандамкара Абдуллоҷонда заказ кардам. ина отдельно футболкаи заказ кардагим. ин футболка ҳамаш нодирҷонда. барои ки нодирҷон ҳар рӯз садик мерава. сменаи одежда дар кор мешава. камтарак доғ шава вай шава.
намехоҳам ҳамин кӯдакда пӯшондан, чӣ хеле ки чизи доғ дорад таоман нағз намебинам. баъд ҳамин либоса бисёр стирка ки мекунам шикоф мешавад, ягон ҷош камтар агар шикофак шавад ба мегӯям хонада мепӯшад. Инами ҳоли қишлоқ ки равем, дар қишлоқ бисёр ҳами хеле футболкаво гӯем бисёр ҷазир мекунад кӯдак. Ҳами дар Тоҷикистон 2 моҳ будем, ҳар секунд гӯем алиш мекардам, ҷазир мекардан, алиш мекардам. оли хонаи заминимо ки равем хеле бисёр дар кор мешавад либоса зарани заказ кардамонам. инам хеле вақт на якта бруки начостор заказ кардам, сачоғ заказ кардам, бо чӣ хеле ки диден видеода. анаи курпаи заказ кардагим вай дафъа 5000 курпа заказ кардам. чанд нафар навистан, чандта подписчикҳо навистан ки қимати баъд гирифтен курпатона арзонош ҳастай духтаро. инаи курпа 800 рубл намирама гирифтам, скидка кати 800 рубл да гирифтам. беҳалғавси хушрӯи плотнасиш 400 калона. ина бинед пададалник андохтам. калони хушрӯи плотнасиш 400. духтишам беҳад духти хушрӯ мошина кати духтагиай мобайноша беҳад ба қуввати хушрӯ скидка рафтеста. ёзи ҳами курпада бо 50% 30% скидка рафтеста. ана вай курпа намедонам ки барои чӣ қимата, барои ба фикри мулоим буданаш ё ки асобин ягон материалаш дурнушта ягон чизи вай дора қимат дора, намедонам ай рӯи чӣ. хеле заказ кардам, гуфтам чизи қимат нағз будагис качестваш. ана ишам нағза ягон хеле гӯем вайша надидам. вай ам ки мулоимтаре хел мекунам, чизе ки дар дурнуша мулоимтаре приятнитаре да чизи қимат хай қимати беҳимат меган ку барои ҳами ҳар кас ака вай худаш вибери худаш бихоҳин мақсад айми 800 рублаш гирин, бихоҳин ай 5000 рубла бо 10000 рублаш ҳастай мақсад чанд қайштаки зӯртон раса, кадом сумаштаки зӯртон раса. инами хеле либосакҳои нодира гуфтам холигана биё пӯшонамта. мультик тамошо дошт наомад. хеле нишон додам, маълуме ки качестваш нағзай. ана кадомида дар кора ягон чизои заказ кардаги ман маҳқулай даромада заказ кунен, ҳама вақт силикош ҳастай да якам камитария мемонам. иншоалло ки пушаймон намешавед, качестваш беҳтарине. салому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. имрӯз бо ман стоматология омадам, на пеши хостам нишон тиём. стоматология ума ин дига адресиш омадем, ҳар дафъа дига адрес мерафтем. хулоса гап ҳоли ам якта дандони имплантам мондаги нестам. чӣ қад кораш қим буда? чанд каса савол метиҳанд дар комментария ки импланта монданаш қӣ неста, азоб накашидем дар вақте ки оператсия кардан. ман мини оператсия гузашту импланта шинондан таоман ма гӯем ҳеҷ чувстве накардам, ҳамаш нормални буд. ина гӯем қариби 3 моҳ 4 моҳ меша импланта шинондагиша. инами вақте ки дандона уже мемонанд ку имплант уже тайёр мешавад, вақте ки дандон монӣ инами шуруп сахткунӣ ё шуруп кушодан бо сахт кардан, инами процессе ки дандона мемонад ку анамиш қин ҳоли ҳамина ҳоли чанд бошид ман омада мерам намондиям. худо ки ба хайр бошад, бор дига мумкин биём ҳамқати тамом да. дарҷа дӯстони азиз, обедда хуртоб кардам, ам хеле хуртоби бамаза. кадоме хурда иста боша иштиҳои таом ба ман низ ҳамчунин. ягон ҷо рафта биём ам хеле саросима, ягон мавқоти тез тайёр шава мехоҳам тайёр кунам ки вақти бисёра нагира. хеле дар пеши хонамон овочи фрукти ҳаста, ҳама вақт свежи зелен, помидор, чизи хосагита меёбӣ. дар ҷа захира барои зимистон айбаза қалафури бисёр гирифтагӣ будем. дидам ки камтар безеб штестан, ҳаминои тоза карда донаошона гирифтама, ана майдашон кардам. ози пакетда мегирам, разилкада мепартом. ана ки иҷа мехоҳам тифалма тоза кунам ба хеле чизи фаберлик ранги ампула. ҳай мекушоӣ, мерезӣ, дурнушта 1 литр об мегирӣ, якта ампулаша мерезӣ, меҷӯшонӣ, тамом таб тоза мешава. олибо нишонтон метиҳам бинед чӣ хеле сиёҳи безебаташ. хеле шидма тифалма тоза накардам. гуфтам амин вай фаберлик биёя, якбора шумодам нишон тиём, якам бора истифода мебарам худам. рости гап намедонистам ки хеле чиз ҳастай кор кардан гирӣ, баъд ай ҳама чизош бо хабар мешида. баъд бо компания фаберлик ҳар
3 ҳафта новинка меброра, чизои нав ба нав меброра. Бинен тифали ма чӣ хел тоза шид духтаро, ина дои после дроша бинен чӣ хел тоза хушро шид. ҳол бо я бор дига мешумша вообще ялақас када места. ина қалафро ман пакета гирифта мемонам маразил када то тоистона иншалло ки мерасона. инамин пушташта навистагия чӣ хел истифода бурданаш ҳамаш пушташта навистагия 4 дона дорад рунуштаам хел. кадоми маҳсулотҳои компания Фабрика ба даст овардан мехоҳен, дар номерои ман нависед. иншалло ки доставка ҳастай роитон мекунам ба ҳама шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон, Россия доставка дорем. беҳад чизои маҳсулотҳои компанияи мо доступнай, дастрасай, арзонай. бо падаркорам дора. марҳамат нависен. кадоми кор кардан мехоҳад дар компания беҳтарини мо, марҳамат нависен. иншалло ки ба шумо маъқул мешава. кори мо осонай. айҳудаш ҳама занҳои тоҷик буромадесай шуморо мебироен иншалло. инаи средство барои посуда шуштан беҳтарин средство. ҳаям қабои хушро дора. ягон средствои магазин сравни чида наметавона. буям хел себи савз мекуна. ҳам қабош хушроай. вақти меши посударам хел буш буромада меиста. хулосаи гап, шумо то нагирен истифода набарен, хел ба гуфтани ман мумкин бовар накунен. як бор ду бор ки истифода бурден дига чизи магазинтон намефура. фақат мехоҳен ай компания Фабрик харид кунен. чи собунай, чи шампунай, чи намин барои кухни, чи средствои боша ҳамаша май ҳами компания беҳтарини худам харид мекунам ки беҳад чизош мада маъқулай. духтар даҷа ман хамири бисквита тайёр кардам. ҳозир духовкада мемонам. 12 тухм авай кардам. отдельно задам сафедишао байша. сафеди задиша отдельно задам. ин формара харида гирдам. айвал бес барои сабират кардани вай тортае. хай барои пухтанам истифода бурда мешава. ина баъзан нишонтон медиҳам. намедонам чанд қабата меша торти ман. духовка албатта шудан дар кор. спрей заказ када гумай Фабрик вали тоз закада мештуем. нишонтон медиҳам чӣ хели яй спрей беа таърифш кардам. духовкаам хеле ҷайяштага бинен. мухтарои на торти мо тайёр шид. торти 3 қабата, ранги ҳар вақта. мен фақат я намуд торт мепазам. кругли, сафед, кремаш. бисквитчам сафед. ҳам хел торта нав бинем. ана ози шоколад об шава мерезам. болошта шоколада мерезам тамом. хутарои рабинен ака ба гуфти худам гулаш монда. болошта шоколада гарм када рехтам, мехал зубочистка кати ака узорш кардам. ба фикрам шоколад гарм бад буд. ҳам хали шид хайч гарм надора. самое главное домашнее. ба маза. аз қабиса шоколада шоқ шава камтарак. халдинг тамона бад мебаромш. як соата, як ним соата гузашт. ин Нодирҷон айсади ки омад, дига намемона ки торт дам гира. нака брида метиемша. мехрав баҳо метия. хай торти бисквитни хиёл мекунам ки пропиткаи бисёрам талаб намекуна. ами сами главни вайш кунӣ, сиропш кунӣ. вақти крем кардан сиропш кунӣ, бисёртар кунӣ, ам сиропа хушрӯ мешавад, мулоим мешава. ам 1 соат 2 соат ки истод уже тайёр мешава уже. намхел неч хем мулоим ки хушрӯай. ҳар дафъа ман тайёр кунам хеле торт мекунам. ассалому алайкум тамошобинони азиз, субҳи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. инҷа бо як субҳи дигар, мо дар як рӯзи дигар саҳар кати субҳона тайёр кардем. беҳад ҳавомон нағз, офтобак, оталаи очагӣ бисёри одбиён мегӯянд беҳад нағз мебинам. кайкам хеле тайёр кунем. кӯдакиём дар ёдам мебиёяд ки 5 нафар будем дар оила, ба хӯрдани ами оталаи очам сер намешидем да, чӣ қадar нағз медидам. очам чӣ қадar ба маза тайёр мекардан. озима тайёр мекунам, мегӯм ранги очам наметавонам бо дасти модар ба маза чизе ки тайёр куна. мазаш дигар айда. ин торти мо шаб истод, бениҳоят бо хушрӯ шид, ба маза тар шид. озим мо субҳона мекунем, баъд иншалло ки ба сари борома мерам пункт видачи.
این هوای ما را بینید چه خیلی آفتابی خوشرو. خدا جان که تا آخر ماه برف نزنه. خانه برداشته استیم، اما کریشش باید بزنن یک دو روز بعد. کریشش که بار کردن دیگه به تشویش میشیم. اوسنش بخیر اوستا کردن میگیرن. دوستانی عزیز، در اینجا ای پونگ بوده چی ما خانه رفته استیم. عبدالله جان داده استم برو مونده تا коробка اوچم коляскада бурда истай. набинен погодаи мора чӣ хел ҳавомон нағзай нозия дабирам бисёр ки мегарда қатӣ момаш курткача пуштаки яке хунанг мехӯрам яке шамол мешава хунанг мешава гуфта курткаи ғавзча гирифта ягани ҳавомон беҳад нағзи хушрӯ гармак. ин очам қатӣ нозия берун буромадан хелла прогулка кардам. баъд ман ба сари буру буромадаму ин вақти як ҷоя хона рафтестем ози мерем распаковка мекунем заказои мара мебинем ки чӣ заказ кардагиам даже да хотирмам нестай. Абдулла ҷон бинен ина мо хона омадем. дӯстони азиз дута коробка ози мекушем мебинем чи ай. ядум ҳастае ки падарка заказ кардагиама барои муаллимаҳои бачам, барои муаллимаҳои воспитателои Нодирҷон логопед дефектологу дута вай дора воспитательница дора вайода баъд повар дора. ма поварша фуромӯш кардам. ха ягон пакета ягон чизаш мегирам поварштан. ана 5 нафарда хай падарка сабират мекунам. баъд дига ҳозир бо мебинем ки чӣ заказ кардагиама. дар инҷа якта палтои плашай на плашта монандай на палтода плаш тинкак мешава ку ами хеле плашҳоро ман медонам ки тинкак дар магазино чанд бор гирифта нишидам беҳад тинки. баъд ин ҳам гӯем палто ҳам плашай дарунаш утеплёния бернаш хеле ранги плашай гӯем свети ҳам хеле сафед баъд намин гребоношу намин ваёш сирхан тагмачавошкати беҳад маъқулам шид. вообще ма ин чиза дига хеле представить мекардам тинкаки ами хеле вай просто як представить мекардам. нархшам арзона духтаро вообще ма гӯем магазино да чанд боро гаштагиам ин хеле нарх кати намеёвӣ да магазин тинки ами хеле гӯем да магазин вообще нестоит да ам нарх навое ки да витрина мемонанд. ина ҳам нархш дастубна ҳам качестваш аҷоиб буд. афсус ки як размер дар танам гӯем кушодӣ кард. размери 46 заказ мекунам иншоалло ина возврат карда. дронша бинед чӣ хел утеплёния ғавсакай. ва фақат ки мошинкати мегардам гӯем ягон ҷо намерам пешком омада какрасайда мепӯшам мебурам зимистонам даже мегзаронам спокойно. инҷа якта кроссовки сирх заказ кардам. сирхи бардовия зимистона хеле баландаки хушрӯам бинед молодёжни бо хеле пешашон баёшон занҷирак дора я хушрӯ карда оли бандоша мебандам беҳад банзибаки хушрӯа. як ҳамкормон гирифтан ана сурат гирифта партофтан беҳад маъқулам шид мада. набинед чӣ хел банзибакай барфта какрасай зимистонои чуменда. ана инҷа як падаркаҳо ин 4 падарашнивай коробкаҳо заказ кардам пакет. ҳам 4 каса дар ашот гирифтагӣ будам поварша фуромӯш кардам. анака ози поварштам ягон чи придумут мекунем. ка постоянно чизи фабелик дар хонам запасаш кати ҳастай. чи шампун боша чи собун боша чи рексона туш тональный крем ам хеле чизо ва запасош кати постоянно заказ мекунам барои ки хона омада ай хона мегиран шиносо ҳамасоё мебиён мегиран. ана барои фурӯш не ки айна порошок хеле чизои вай заказ намекунам. фақат барои худам средствора барои худам заказ мекунам. ба номи ҳар як кадомаш яктаи шампун яктаи зубной паста рексона ана духӣ чи заказ кардам бо ай ҳама ҳамин чиз набор сабират кардам да. аз худо хоҳад нишонтон метем. инҷа пиёднаводители айна порошоку хеле зубной щёткаҳо ҳама ино барои ҳаррӯза гӯем расходи рӯзгори худмон ки расход мешаванд мераванд дар тамом мешаванд. видеои ма дер мебирояд барои ҳамин хиёл мекунед мумкин ман тез мехарам не ки дар ҳар як каталог ман як бор харид мекунам 21 рӯза як бор харид мекунам то и 21 рӯза бо тамом мешаванд.
инаи собуну ва духиё ва чизое ки бисёр бисёр иноро ман падарка заказ кардагиам. Чӣ қадar ки гуфтам инаро ман мебарам, рӯй мекунам, ё худам бурдам метиём. ана баъд дигар мондагиёш ҳамаш барои хонара заказ кардагиам, барои кӯдаку паста, барои худмонам. хеле аз ман сабират мекунам, ҳамаша коробкаҳошонда мегирам падаркаҳора. анака баъд палтора пӯшида танамда нишон метиҳам, плащ палтора. фикрам ки ин духиё майдагӣ мекунанд. Дар хона бюти кафе калонам дорам, морморам дорам, мумкин духиёша алиш кунам. ин падарашни коробкаҳо хел кадом майдатаранд ки беҳад калони гӯем чия дар дуруни падаркаҳора ҷо мекунӣ, ин хирад метова. ай ҳамаи чизое ки заказ кардам ятае андохтам, серано майдаҳа гӯем кам тофта. амда ягон духиёи крупни дохтан дар кор. баъд якта тональный крем барои худам заказ кардам. Бинед чӣ қадar хушро калонаки хушро будае, хел кадом майдаҳака ки дастора дидам, калони хушро будае. ана бинед чӣ қадar дастам дакардам хушро мешина, фасона сабсафед мекуна. на яктаи дигар пудра кушрон заказ кардам. инашам беҳад хушро аҷоибот маҳқул шид мада. ина гӯем падаркаҳоро сабират кардам, чӣ қадar хушро, ами хеле набор ба ҳамаша тайёр кардам. ана ин плащ палтое ки ман заказ кардам, духтаро бинед дар танам я размер кушодай. иншоалло ки 46 заказ мекунам, как раз мешава. ами чизи калон мепӯшда, вай одама калон мегира чизи кушод. амра пӯшта моча мега қабуз бала шиди ира пӯшта қабуз бала метови гуфта. даже ба назари очамам маълум шуда ки вай калонай, я размер калонай. ана шавҳарам да чизи ами кушод калон ами хеле чизи маҳқулай. шавҳарам мега 100% хушро вазгартш наку, оча мега калонтара якта размер майдагӣ. оли бо иншоалло ки хароб мешав ояндада. спорт заниматсия мекунем, хароб мекунем худмона. ана иҷа мо буромадем, рафтесем ба сари Нодирҷона. худам гуфтам равам падаркаҳошона битиём. ана уходови косметика яктаи набор сабират кардам. баъд дигар яктаи собуну шампуну зубной паставу рексонаву ами хеле ҳамаш яктаи тональный крему гирифтам. ами ден раждениёшон мешавам, праздникошон мешавам. рости гап ягон чизошонда хуш намешам ман. на соли нав мешава тамоман хуш намешам ман. баъд ай пеши худам нами кӯдакҳо вақти ден раждениёшон мешавам ба Нодирҷон ягон чӣ мебиёрам ку, ман ай пеши худам ягон чӣ мебарам метиҳам ами хеле барои хурсанд шиданашон ягон рӯз. дӯстони азиз, якумин офиси проект бустири рост кушода шид дар Тоҷикистон. мошоаллоҳ муборак шавад Нароҷон, худоҷон саъфи амхел офисамона зиёдтар кунад. парвардигор барори кормонатия кадоме дар командаи мо кор кардан мехоҳам, марҳамат дар номерои ман нависен. кора сода карда мефаҳмонам, ягон ҷои қиниш нестай. ҳамаи мо айҳудаш буромадем. дар командаи мо чӣ қадar занҳои бисёр ҳастанд ки ранги шумо хонашина, ранги шумо кӯдаки майда доранд. худшонда бовар надоштанд ки имрӯз директори компанияно мешинанд дар хона сум кор мекунанд. дар ҳаминҷа видеои имрӯзамро ба анҷом мерасонам. хайр.